Хеле мегафон дорӣ? Я кушаш кардам, нима ума. Плюс кор кард. Манам 8 плюс кор кард мегафон. Кард чи ТикТок кор кард шуда. Бирам та передачаш кам шуд. Салом алейкум, ёру дӯсто, муҳтарам мухлисои эфирҳои ҳаршабинаи мо. Хуш омадед, дӯстам. Якта лайкам занед, ба худтон нишон тед кияед. Нависед ягон чи, хонем, гап кушода шавад. Ҳавои сард, боронӣ. Э, Одилбек, э, ва ТикТок блокировка шу. Ва алейкум ассалом. Оғои Анас тинҷе, хуб эстода, самчот хуб аст. Вай чизаш мегӯд, маҳкам шуд ТикТок. Азиз ТЖК, салом, салом дӯсти. Эфир анда будам, чизе сурх шуд. Ай болотар кишан навистиги буд ки инҷанда кимчи ва як ғоят чара гуфти вай баромад. Аз ТикТок полный бурум рафт, дубора дороям гӯям ки як чоркунҷи сурх овардааст ки короче заблокирован. Полный аккаунт паккаунт бурум рафт, намешавад дурумда. Якум лайк лайки рафт. Зинда боши оғои Саид. Мерд Казан, салом алейкум. Ва алейкум салом. Худоро шукр. Оя балом мекунам, худам ман мекавам кушодаш. Мепурсум, пурску мекунам. Толи навбат гирифтӣ тарафи бӯстон. Вай дили шаб куҷо навбат мегирем ман ту? Ҳа, шумо қадрдинакоро гуфтаде? Я века ашка. Ашка это такси. Душанбе мезанам, мошина чортаки Опел Ашка. А комсомол меша. Азизо. 98 98 салом гӯй, гам нест аку. Биед ош баку. Соат 3 ҳамин ҷо шуд, худо хоҳад ош мезанем. Худоро шукр. Шукрло смотреть. Салам алейкум, алейкум салом. Смотреть. Хона хӯрдимо. Бір мошин заведить кардам ва печкиш хуш кунам, хоб равам. То ош пухтана. Азизако лимончой ба. Ҳамидҷон Юсупов, салом ва алайкум салом. Салом алайкум. Фазил Раҳманов, салом алайкум. Ва алайкум салом. الحمد لله الذي أتمني هذا ورزقني من غير حمل منا ولا قوة جزاك الله خيرا كثيرا. جهانگیر دادابوی سلام علیکم. دسته پور درد نبیند. آمین. پورو زنده باشند. کسم کنشون خداوند برکت عطا کند. همه اطرافندگی بودگی هم نیز دستاشون درد نبیند، چون اینا هر یک تاش یک رول خاص داره در گرد دیگ. اینش علوب میکنه، اینش برنج شوش، اینش دیگر کور، اینش سبزی میده کرد. آدرس سومونیون. Зайниддин Одиназода, салом алейкум. Мондаи корро ҳамо Абдулвоҳида салом гӯед. Сарамак диа? Хадатя. Маълим гум шудед, бирафтедо, дига нетофтеда инҷо. Куҷоя маълим? Э худо тият. In der Schule gehen wir гуфтед гаштед. Я намуд хобам зер кард ки ой одмо зирангаст даромсоя. Эй дӯсто, худо нигаҳдор ҳар якое ки шумо бошад. Миннатдор ҳастам ки даромадед ҳамин эфир ба. Рост гап намехостам ки зуд аз эфир халос шавам. Бачаи куҷо? Бачаи лагер? Лагери куҷоя онҷа? Мерем ба наздикӣ дуогӯ бошед дар ҳаққи ғарибо. Зинда бошед. Бачаи лагер худованд саломат дорад, ҳарчи зудтар ба озодишон барад. Лагери куҷо? Лагери Тоҷикистон ё лагери дигар ҷо? Лагери Россия. Салом, чӣ гап инҷа? Инҷа ош ҷазара хӯрдед, бобале дистам ҷазара задем. Ҷизи бизае биромад. Мурод Юсуф, привет, Тоҷикистон. Укам қалай? Форма, розалар билан, раҳмат. Hakim Roji. Evet, kadar ya. Keşke arur ya. Jiz biz bo'lib turibdi ukajon ha. Jiz biz bo'lyapti. Xudo xolasa mana shu osh pishsa tarqatib keyin uyga borib uxlaymiz. Дар номи шумо мурам оши тини шумо нечива. Тикток вай шуд, блокировка шуд. Блокировка шуд? Не, вай жалоб фурума. Не, не. Алло, аланга буд ё кадом сигарет чистода буд? Чӣ дуромаге? Ё бала, не. Не, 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 вай шумо жалоб назаде. Kedi üçün tekme atan psikopat arı. Kalite mükemmel. Musavvir Safar akay Xujajon ҳамун номеротонро нависед. Бо тинҷӣ бошад ин рақамаи мана уже мепурсед сарам гаранг мешавад. Инами опросанда ватсап, ватсап фақат сообщение нависед, звонок намебардорам. Тез нависед чизи ваятон ман эфира мекшам, оз гап чашмои ман дигар тобу тоқати нигоҳро надорад, хом мерам. Хом нарафта имрӯз то шуба. Заводить кардам метавонем мошина? Ман хунукам хӯрдам, ҳарбам мезанам. Мошин заводить ки баъд дар сидени урунгӣ шинед. Хластааш ки бо дар куни кудум мошин мезанад. Ман мана гарм шавад, мана вай кунам. Не, я бо дара шумо дар вай заводиташ кинед. Хласте карда. Баъд гарм шудан гира печкир хуш мекунем, хом мерем. Мавлонбек манам шун. Ва. Серко. Гуфтам ки опрос диде рақама инҷа ба поён ба Душанбе сити нависам ку инҷа ҳам карта ҳам ватсап. Ҳозир эфира мекушам. Ватсап. Одилбек на тилло магазин кушодагӣ ҳа ё не? Магазин кушодагӣ? Сабир Сафаров, давай нависи дар WhatsApp. Добро возвращается, қанда занед хуҷа, шуморам қанда занед ман. Гугл бошад патеда 5 сер. Не бача гир масали торт би. Лафо мекунед. Бобо бача торт ваъда кардан нагирифтодям. О гугл ки қувват Ман недя бобо. Ман недя. آمید ها مردم شیرین دل میشن. من اپیلاسیا میکنم، من bir چی جالب. اسپانسرها خفش ما. ها ای اوش در سومونیو نمرم زون. اوش اکنال بولو سومونیوم بیایه ساعت روم نسه اوش میکشم. سه در کنیم. سه در دیگ میشویم. فهمیده مصور خون. خدا تینج خوبم رم. خلاصه امین مرم تو می بیاد اینجا. اودل بیا چیکار کنن این تلو؟ همون نون که چیزی دارم ایمران چهار تا اکو اینجا اکو سرکور میتوید او ما سرکور آیم که خوب اسپن نکرسونیم. خلاصه اینجا خوردنکو و بردنکو های خوردنکو نه اکو فهمیده؟ میومدگی باشه بیا سه ده همین شوی. تلا یا تورت برو. اودل بگ گفتم. چای جوشیده آقا نه نه چای جوشیده قوت بری همون چای برو نه که همه کیفیت من عذاب عینته عذاب عینته آبم برادرم از کار اوسم بچه‌ها بچه‌ها هرچی هم تورت بروره میجوشد تو پورش اینه وزمی اینه فراز بچه را هم پسانچو او پگا دیده چیستو گفتم او پگا میگو یا همون یا ایدیال زیر کنه برو یک سیمروره من پیشکر خوش کنم در ماشین که من وقت خوب رو ایدیال کدومو؟ نو بر بزنیم ها راست بگه اودل به چوبه تارت به آب به چای سوزون خوردن در کو باید روغنش یخ میبنده در دهن. چیز گپ چه؟ بارون نیه. ولی بارون داد گل خیس تخلا. ها چیکار کنم؟ 11:71 من عادل بک همون جونی جونی جون اشوما پسچکای جونی جونی جون من یه هم مغزارش من خرم ها من مغزم کار نکرسه در خوبولی دیا در اینجا شینم من گر خوری تو تارت ایدیال را خری خر نخری نخر. بابا به شیرینی اومد. عادل بیگ و خداحافظی میکنیم. دعا از خاطرتون نبرد. خداوند به کدوم مراد و مقصدی که شما همین چیزا در همینجا میگذارید خداوند به درگاه بی‌نیازش قبول گرداند. البته شما یکی از شخصیت سخاوتمند هستید، چون سخاوت این وای است، چیزاش میگو اخلاق است. اخلاق آدم با کسب کردن به دست می آورد. یعنی که خیر اگر شما خواهید که شخص سخاوتمند باشید شما باید از حاضر کم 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 مشق کنید. یعنی چه خیر امی دل تو کنده میبرورید، فقط میتید، فقط دادن میگیرید، رنگی که خداوند میتید تو کو این خیلی دادن میگیرید انشالله بلکه همین خلق شما میشه، خلق سخاوتمند. اما خاطر با ما دویم دعاگوی شما هستیم. حال بر چی گفتم که مقصد زحمت نکشید. با ما هم کم در خجالت میکشیم هر بار همین چیز شما رو خورده. خدا کند که یکتان هزار شود. اصلا همین در کار خیر خداوند یکش ده هست، اما در کار بد گناه اگر باید باشد یکش به یک، یک گناه به یک. من در همین باید نه مغز دار زور مغز سر پزه برای کیا به عادل بیگ. با خلاصه گپ همین که چقدر دهنده شوید که البته یک کسب شما میشه، کسب نونته. بچه‌ها شیرین جان خامه نمونه حالیدر میمونه. همه تو در حق عادل بیگ دعای نیک کنید. خداوند کسب کارش برکت ها کند. لیم در این غریبی ها در پشت خور نخلد. هر کی ما را یاد کرد یعنی نیم شب ساعت 1:30 شب دهن یک مردم شیرین میکرد. خداوند هم شیرین کرد. آمین. که مراد مقصد داری یاد رم مراد مقصد رسید. هم مسافری داریم در خود خار نزنم. خار زنم خیلی باشه. نه بری بیا برای دست خیلی در خیر. خیر استمان. استمان میشینم. نه سر سر غالی. من بچه‌ها دارم. نه غالی نه غالی نه. غالی کنه که دیرکتور شو. میبراد همون چایnik در لرزه میداد. تا همون صاف میکنه میبردم. دین بابا کشف کردم خودم بردم. بر بابا میمونه، من بر بابا بر شاگرد شو هر هر دیگه نشه بابا شاگرد میرسه. الحمدلله که شما ما رو خاطررسان کردید. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. ولی آجان ممرشی نگیم به پلوتگی پره که اون گپ هم بزن دست مرسا برو اون شکرا قلی نه بینش گنده باز میده بریم اون وزنی گرده کفتون ملرزون بخدا به خدا نگهدار شما. من یه نیم ساعت خواب روم که با سر گفتی کنم که ره میبرم. خدا نگهدار. عادل برکه یا بیجوره ما مقصد پیش.